як бор дигар салом дӯстони азиз, бахшиш ки каме занг мезананд, ҳатто дар имо занг мезананд, связи мо гум мешавад. Ҳамин ҳисоб камакам узри зиёд сар мекунем. Москва хуҷанд 12,027. ҳамон каси дар ягон ҷои дигар дар кор бошад, гап занем. хуш омадед. марҳамат, метавонед лайк биҷиқен, видеоро поделиться кунед. барои шумо гим намондам дар канал навишем. соз равма шумо хутун соза ҳама касан тинҷаки хи билети дида метавонед чӣ ба наметавонам барои ҳам қав эфир кардем ки нархи ҳам билета ба ин бародаро гап занем. мо ҳам дар хизматем дига 24 соат дар екатеринбург то вақте ҳастем эфир мекунем то 15 баъди 15 фақат эфирай кадомида дар кор марҳамат пурса иншоалло ки кӯшиш мекунем ҳаракат мекунем ки нархи билета файнди 15 метавонед дар касе ки дар шаҳри екатеринбург омода билет бихаранд. нафароне ки аз дигар шаҳрҳо ҳастанд кида дар кора куҷо дар кора гап занем раҷоноб билет кайса дар кор боша сухан кунем. фақат не ки лайк апешаки биҷиқин туғрия ака моҳи декабр бинем декабр кадом рӯзш арзони Москва душанбе Сази браҷон, саломати фавози браҷон ҳамин кира бинам, акара бинам. Москва то 14 гуфт, чандума гуфт, то 16 13,000 ай то 16 13,000 ай. овоз бахшиш овози пас омадест, овози баландш мекунем браҷон, парон ака. ана аз як дақиқа музикаро бикашам. хуш омадед муҳаммади нокум, хуш омадед сози браҷон. ана оз мегӯм та 13,000 ай акай Москва Шереметов Қурғон оз мебинам. Москва душанбе то декабра 13,000 мешавад. ана Шереметов Қурғонтепа оз мебинам. Москва Қурғонтепа тӯбе Қурғонтӯбе аз куҷо ҳазора куҷо ҳазора ай гуфтагид ай Москва
Москва Душанбе 13000 браҷон. Боз бо вайшава аврад мекунем, нишонтон метавам. Шереметов Қурғонтепа кай дар курай браҷон? Шереметов кай дар курай? Боз ҳамун Москва ра бор дига бинем а. Москва Душанбе а. То декабра гуфтин, оз мемонемаш 12. Зиёд дақиқа. Немешава ки пересадка қати арзонтар мешавад. Аз ҳамун сабаб оз бинем. Даже 11000 ҳам ҳаст браҷон. 11000 через Нурсултан ва филм Қирғизистон, Казоқистон через ҳамун тамера. То 16 фаҳмидам моҳи декабр то 16 ҳозир. Камчина истабад. Садои Оли. Садои Оли. Али бахшиш. Ана пересадка қати ҳастай. Ҳозир 16 бинам. Пересадка қати 11000 ай. Чӣ қати? Прямой рейс 13000. Ноз рӯзи 16 хича дестам. Браҷон аҷои шумо бисёртар аммо гуфтагид вай пересадка қати 11000. Прямой рейс оз мемонемаш, прямой рейса мекунем. Рӯзи 15. Толка прямой рейс. Монда пересадка дар кор не. Прямой рейс ҳастай 14300, сомон 15000, ютер 14300. Дальше мебинем. مادری بختاورینم خوبت رو در оз мебинем браҷон пасадкара мегӯ ози Москва Душанбе. Дам пасадкара оз мегӯ браҷон чанд соата чӣ хела. Пасадка. Прямой рейс нашед пасадкара бинем. Оз пасадкара мебинем. Рӯзи 16 пасадка қатъи 11300 ба фикрам. Аз як бор дига бо мебинем браҷон. Рӯзи ҷойши пасадка аст. Куҷо будам ҷои худи дака? Москва Душанбе. Прямой рейс мудагам. Оз мо пасадка қатимонум. Чанд соат пасадка. Ҳозир браҷон мебинам, гап мезанам як дақиқа. Гап нест бра. 11050 сум мебигем, 11500 то 11500 ай. Короче, айҷа мепара 5 соат. Время между перелёта 5 соат 5 минут. 5 соат 5 минут ай короче. Ноутбук фуродага нишон метим браҷон. Ина диди? 5 соат 5 минут Москва, Нурсултан, баъд ай Нурсултан Душанбе. Ди брат. Қадам да дар кор боша, нархи билет. Ай Крилия мебинем. Путешествие клуб Крилия. Компания мо ҳамин қатъи. Шарнома муқаддами Крилия дорем. Крилия қатъи ҳамаи компанияҳо ҳамаш қатъи шарнома доранд. Общий то Душанбера 500 не браҷон, то Душанбера не. Оз мая бор дига бо шуморо мефаҳмам чӣ хела. Ҳамин. Просто ина инҷа промодаги Москва Душанбе. Оз ма худам конкретно мефаҳмам. Як дақиқа браҷон. Ина мисол. Ина мегирем. Пасадкаш нигаҳ кан. Айҷа мепари нигаҳ кан. Айҷа 2 соат 50 минут мепари Казоқистон, Москва. 5 соат ждат мекунӣ, баъд 5 соат 2 соати дига Тоҷикистон мепарӣ. 2 соат 15 минут. 2 соат 4 соат, короче 5 соат 10 соат Тоҷикистон мерасӣ. Без комиссии, да, бывает? Нет, сейчас уже комиссия ставили. 3%. Это что получается, из 100 рублей? 30 рублей, что ли? 3 рубля. 3 рубля? Да.
बात नहीं अच्छी पड़ता Tamam, sen bilet. Şöyle çok hadi sen. Gde? बड़ा सिम करता है ये तेरे कोड ना अच्छी कोड करता है सवाल अच्छी Kod kartdan pas kurun. Hadi. Ayma bir pas kargın içine. Bir pas mı yapmış? नहीं यार okul da diğer cevap diğer bakar kutu Hiç Alo. partoş bravo. Bio bulayım. Maalesef sim kartdan almışım. कुछ कैश दार साउंड सिम करता है बोल गया बता जाओ Evet, kami internet girme şanagwan, predaci dane şakilo makina. हाँ Forma Android. फॉर्म एंड्रॉइड में Android au pat registrați la Aka oğuz aças bet. Ama yok da aşağı bu. Kuşa. Salam aleyküm. Alaikum salam. Barajon chiko kaç kili ka? Kami telefon akuam predaci dane şakilo Aha. makina. Ami dau çetes rangi o bakar jom çitu. Aha. Amu khalime boya, amu jamek roy. Ai platforma Android na sondagya bada taş registração sondagya. Name dro kona makina. Sim karta tabış kan parça sim karta ne oldu diye. Barışı Peşaki korme ka? o peşagi saat koysko. Любой салон связь дро браджон, соз мекунам метиянад. Любой салон связь. Охи да пеш ман нест ки ман бигирам созш кунам акаҷон. Биё агар ба пеш ман омад метони биё. О ба да пеш ман битони омада биё вай мекунам, соз мекунам метиянад. Саломат бош браҷон. 5 соат гуфтум дар Қирғизистон меисти 5 соат. 2 соат. Короче обши 10 соат мешад, 2.5 соат ай Москва то Казахстон, ай Казахстон то Тоҷикистон 2 соат 15 минут. हाँ शेफ ना Намешав худам. Tacikistan nomine kan matlayı divanıma Tacikistan nomine kan matlayı divanıma زندگی به تو با من در کار نیست وقتی من Roz ایمان nebinam ek manya badiya. چشمه الهانی من با بزرگانت به حالم می نمایم Şeremet. تو Şeremet rana. از تو یافتم سر بلندی شهرت تو هم شانی من ای مکانی Şeremet var. بردکی و Urgan. خسرو سینای من Roz nebinim ek var. تاجیکستان نامینه کن 14000 прямой ресеп браҷон. 14000. 14315 рубл. مطلعی دیوانی من تاجیکستان نامینه کن مطلعی دیوانی من
ولی در نفرد ناین نمروی ما تو نامی تو هم قصه و داستانی من دشمنانت زیر پا و دوستانت تاج سر ای سری من سروری من همسر و سامانی من ای مکانی رودکی و خسرو سینای من تاجیکستان نامی نکن مطلعی دیوانی من